Чхеле ки теория тасдиқ мекунад ҳар як одам бахша двойник дорад, вале барои мо одамони одди монанд ба худ шахсонро ёфтан душвор аст. Барои одамони машҳур бошад ин душворӣ намекашад. Имрӯз канали Майдон Тиҷӣ ба шумо дар бораи двойникҳои футболбозон гап мезанад. Иролик бойори компанияи букмекери AdinXBet сохта шид ва махсус барои шумо ин компания туҳфаҳои солинавӣ тайёр кард. Чӣ кор бояд кард? То рӯзи 8 январа бе пул қутиҳои солинавиро мекушоем ва дар охири бозӣ ғолибро интихоб мекунем. Имкониятро аз даст наде. Мумкин махсус ту ғолиби iPhone 10X, Galaxy S9 ё дигар туҳфаҳои гарон шавӣ. Ссилкаи бозӣ дар описание. Ба футболбози машҳур монамудан плюсҳои худашро дорад. Дар вақти чемпионати ҷаҳон 2018 дар сайтҳои шиносоӣ бисёртар двойникҳои футболбозонро меҷустанд. Аз ҳама бисёртар духтарон шахсони ба Криштиану Роналдо, Феодор Смолов, Леонел Месси, Оливье Жиру ва Гилфи Сигурдсон монандро мекофтанд. Барои ҳамин як хел мардон аз сабаби монанд будан ба футболбозони машҳур бедиққат намонданд. Албатта и кор минусҳои худашро ҳам дорад. Масалан, двойники эронии Месси Реза Парастеш дар шаҳри Ҳамадан боздошт шуд. Ҳамааш барое ки дар кӯча бисёр одам ҷамъ шид барои бо шахси ба Месси монанд буда сурат гиранд ва полиция инро ҳамчун вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ шуморид. Шӯҳрат ба Парастеш баъди сурате ки бо футболкаи Барселона гирифта ба интернет партофт омад. Айни ҳол ин бачаи 25 сола риш ва мӯи сарашро мисли Месси паз мекунад ва ҳатто якчанд шартнома баст бо агентствоҳои моделӣ. Двойникҳои баъзе футболбозон аз фурсат истифода бурда корҳои бад мекунанд. Карло Антонио Родригес бо чеҳраи Неймар духтарони ҷавони зеборо фиреб мекард. Ӯ аз духтарон сурат ва видеоҳои белибосашонро талаб мекард ки равона кунанд ва бар ивазаш ваъда медод бо шахсони аз шоу бизнес шинос кунанд. Вале яке аз зарардидагон ба полиция муроҷиат кард ва ӯро зуд боздошт карданд. Неймар боз як двойники дигар дорад. Ӯ бозингари ирландӣ Барри Коттер мебошад. Монандии ӯро бо истораи PSG аҳамият доданд вақте ӯ 16 сола буд, аз пушти сурати презентатсияи бозингар. Криштиану Роналдо низ шахсе дорад ки хело ба ӯ монанд аст. Ӯ бозингари пешинаи Шахтиёри Селегиорс Даниел Златков мебошад. ӯро якчанд бор ба бозиҳои тими Болгария даъват карданд, вале ягон бозӣ накардааст. Ҳозир бошад, дар ММА ҷанг мекунад. Марк Уотфорд, голфисти Британӣ, як рӯз саҳарӣ ӯ дайрон накард риш тарошад ва ҳамон хел аз хона баромад. Аз ҳамон вақт баъди ному насаби ҳақиқиаш метавонем Давид Бекхэм илова кунем. Марк ҳатто баз кард риш тароширо барои ба стили Бекхэм мувофиқ биёяд. Шӯҳрати калон ба Марк баъди аккаунт дар Инстаграм кушоияш омад. Монандиашро зуд дар интернет дидан ва ҳисоби одамоне ки бо ӯ дар кӯча сурат мегирифтанд зиёд шуд. Соли 2015 дастаи Ластер дар қуллаи футболи Англия буд ва шӯҳрати Джейми Варди канор надошт. Аз ин имконият хуб истифода бурд мухлиси Ластер почтальони одди Ли Челмин. Ҳамаш аз он сар шуд ки арӯсаш ба ӯ гуфт: «О, ба ин прическа ранги Варди». Челмин фаҳмид ки и хели шанса ай даст додан дар кор нест ва сар кард ранги Варди монанд шидана. Баъди якчанд вақт ӯ меҳмони дӯстдошта шуд дар ТВ ва ҳатто метавонист ба стадиони Ластер бе билет биёяд. Аз ҳама рӯзи фаромӯшнашаванда барои Чапмен он рӯзе шуд ки дар вақти ҷашн гирифтани чемпионат ӯро ба автобус иҷозат доданд ва селфии ӯ бо Варди дар интернет номӣ шуд. Аз ҳама двойники монандтарини футболбозон Аҳмад Баха ба ҳисоб меравад. Ӯ хело ба Салаҳ монанд аст. Қад, симо, прическа ҳамааш ба бозингари Ливерпул монанд аст. Аз соли 2016 ӯ қариб дуюм машҳуртарин шахси Египет ба ҳисоб меравад. Ҷои якум албатта Сала. Охирон вақтҳо Аҳмад бисёр дар барномаҳои телевизорӣ пайдо мешавад. Худ футболбоз бо двойникаш шинос шуда буд вақте дар дастаи Рома бозӣ мекард. Аввалин сухане ки Салаҳ дар вохӯрӣ гуфта буд: «Гӯё худамро дар оина нигоҳ дорам». Биёед дар охир ба ёд миёрем шахсоне ки ба футболбозон монанд ҳастанд: Хави ва Гарет Мартиросян, Томас Расиски ва Джаред Лета, Вермален ва Джуд Лов, Шесни ва Гарик Харламов, Карлос Пиол ва Владимир Кузмин, Андре Пирло ва Чак Норрес. Дар коментари номи футболбози дӯстдоштаатро навис ва ӯ ба ки монанд аст. Раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардӣ. Бисёр хуб мешавад агар ба канал обуна шавиву ва ба ин видео лайк монӣ. Боз во мехӯрем.
Хай!